додгоҳи вилояти хатлон се сокини ҷамоати пули сангини шаҳри норакро барои боло кардани парчами сиёҳе монанд ба байрақи гурӯҳи тундрави давлати исломӣ гунаҳгор донист. Тимур Бойзода, муовини раиси додгоҳи вилояти хатлон, рӯзи 22 феврал дар суҳбат бо радиоозодӣ гуфт, ки Сайфиддин Азимов, Манучерёров ва Иброҳим Мирзоев 3 солӣ аз озодӣ маҳрум шуданд, вале ҳанӯз ҳукмашон ба иҷро надаромадааст. ӯ гуфт, ин ҳукм ҳафтаи гузашта содир шудааст. бино ба иттилои додгоҳ, ҳар се маҳкумшудаҳо муҷаррад буда ва яке аз онҳо дар нирӯгоҳи бойғозӣ кор мекардааст. дуввуми аз Русия ихроҷ шуда ва савуми муваққатан бекор буд. ин афрод соли 2015 боздошт шуда, алайҳи онҳо бар асоси моддаи 307 прим 1 кодекси ҷиноӣ, яъне ташкили фаъолияти созмони экстремистӣ, парванда боз шуда буд. маъмурот гуфтанд, ин 3 нафар дар баландии парчами сиёҳи гурӯҳи тундрави давлати исломиро барафрохта, баъд аз як рӯз пушаймон шуда онро барчиданд. Темур Бойзода афзуд: бо ин ҳол наздикону вакилони дифои маҳкумшудаҳо то ҳол дар ин бора изҳори назар накарданд. Инчунин маълум нест, ки худи маҳкумшудаҳо дар мурофиа ҷараёни ҳодисаро чӣ гуна тасвир карданд. маъмуроти Тоҷикистон дар 2 соли ахир аз боздошти чанд гурӯҳи ҷавонҳо бо айни ҳамин иттиҳом хабар доданд. дар 2 ҳодисаи ҷудогона дар моҳи августи соли 2015 дар шаҳри Норак ва ноҳияи шаҳри Туз гурӯҳи 14 ва 8 нафарии ҷавонҳо боздошт шуда, барои тарафдорӣ аз ақидаҳои гурӯҳи давлати исломӣ ва барафрохтани парчами ин гурӯҳ дар маркази ин манотиқ муттаҳам шуданд. мақомоти амнияти дар Кӯлоб ҳам як ҷавонро ба иттиҳоми барафрохтани парчами сиёҳи гурӯҳи давлати исломӣ дар дарвозаи ин шаҳр боздошт карда буданд. як ҷавон низ дар душанбе барои насби байрақи сиёҳи Дииш дар болои боми маҳаллаи 103 боздошт ва равонаи зиндон шуд. мақомоти Тоҷикистон, ки мегӯянд на камтар аз 1500 шаҳрванди ин кишвар ба сафи гурӯҳи тундрави давлати исломӣ пайвастааст, ҳамаҷониба зидди ақидаҳои ифротӣ мубориза мебаранд ва камтарин нишонаҳои тарафдорӣ аз ин ақидаҳоро бо роҳи боздошту ҳабс пешгирӣ мекунанд.